ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако созен хубен. духтаро бисёритон пижама мепурсен. ҳозир пижамое ки нишон медиҳем ё дар хона борад, дар хона хулоса бозор донистай касе дастафка дар кора марҳамат ватсапа дар экран мондам метавонед нависен. ина яко духтарако размирашон ай 4 сола сар караги то 11 солара размир дорем. нархи духтаро 90 сомон ай. баъд ранги сирхам дорем духтаро. качествоаш да гап нест, аҷоибот хушрай дастигап кӯдакои хидмат гирифтагиам мепӯшанд. материалаш ҳам хеле мягкий хушрай чанд дигӯи мақсад мегирӣ пушаймон намешавӣ. ина касе дар кора марҳамат майдоаш духтарако 90 сомон калонаша яҳа ёям оригиналай духтаро бовар дорам ки мегирем пушаймон намешавем. размеро медонед то 3XL ҳастай духтарако 110 сомонай нархи донай. касе серия мегире ман рости ай бисёр дорам. серия мегире бояд чи арзон мекунем пачкам дорем ҳам ай калон ай майдош ҳам ай калонош ай сир фақат то 11 солара дорам. 10-11 солар дорам. ай сафедчам то 10-11 солар дорам. ай фақат сафеди нами серцои сирхак дора ҳам қадар дорем. касе дастафка мехоҳ марҳамат метавонед ватсап да нависен духтаро.